русия дар тоҷикистон 6 нуқтаи раъйдиҳӣ дар интихоботи президентӣ ин кишварро таъсис додааст, ки ҳамон рӯзи 18 март, яъне рӯзи овоздиҳӣ дар саросари русия фаъол хоҳад шуд. шаҳрвандони русия, ки муқими тоҷикистон ҳастанд, метавонанд дар он рӯз ба яке аз нуқтаҳои овоздиҳӣ рафта ба яке аз 8 номзади интихоботӣ овози худро бидиҳанд. дилафрӯз баротова яке аз онҳоест, ки мехоҳад дар интихоботи имсола овоз диҳад. дилафрӯз 22 сола аст ва соли 2017 баъд аз хатми донишгоҳи тиббии тоҷикистон якҷо бо волидайнаш шаҳрвандии русияро дарёфт карда, ҳамзамон тибқи муқаррароти қонунгузории шаҳрвандии тоҷикистонро низ ҳифз кардааст. хонум Баротова рӯзи 5 март дар суҳбат бо радиои Озодӣ гуфт: имсол бори аввал аст ки мехоҳам дар овоздиҳи рӯзи 18 март иштирок намоям, аммо мутаассифона ба сабаби он ки фарзандам ҳоло майда аст, мумкин аст ба овоздиҳӣ наравам, вале ҳамчун шаҳрванди ҳам Тоҷикистон ва ҳам Русия мехостам ки овози ман ҳам дар ин овоздиҳӣ ҳисоб шавад. Мария Жукова, сухангӯи сафорати Русия дар Тоҷикистон, 5 март дар суҳбати бидуни сабт бо радиои Озодӣ шарҳ дод, ки 18 март қарор аст дар саросари Тоҷикистон 6 нуқтаи раъйдиҳӣ дар интихоботи президентии Русия ташкил шавад. дар шаҳри душанбе имсол шаҳрвандони дорои шиносномаи Русия метавонанд дар маркази мавсум ба рассатручества ё маркази илму фарҳанги Русия ва дар шаҳри Хуҷанд дар бинои консулгарии Русия рай диҳанд. 4 маркази дигари овоздиҳии шаҳрвандони Русия дар қисматҳои низомии пойгоҳи 201 Русия дар Тоҷикистон таъсис шудаанд. Лидия Исамова, хабарнигори оҷонсии РИА Новости дар Тоҷикистон, гуфт, ки теъдоди шаҳрвандони Русия дар ин кишвари Осиёи марказӣ андак нест ва ба ин далел мақомоти Русия талош доранд, ки шароити озоди райдиҳии шаҳрвандонашро таъмин созанд. Хонум Исамова афзуд: соли гузашта бахши консулгарии сафорати Русия дар Тоҷикистон гуфт, ки танҳо дар шаҳри Душанбе ҳудуди 5000 шаҳрванди Русия расман сабти ном шуданд. Дар тамоми кишвар теъдоди нафарони дорои шиносномаи Русия ба маротиб бештар аст. Дар Тоҷикистон бахши калони овоздиҳандаҳо ҳудуди 6000 низомии пойгоҳи 201 Русия дар овоздиҳӣ иштирок мекунанд. сафорати Русия дар Тоҷикистон мегӯяд, ки омори дақиқи шумораи шаҳрвандони Русия дар Тоҷикистон дар даст нест. аз ҷумла Мария Жукова гуфт, ки бархе аз шаҳрвандон дар Тоҷикистон ҳастанду бархе дигар дар Русия ё кишварҳои дигар ва теъдоди дақиқи райдиҳандагон шоми 18 март баъди ҳисобу китоби овоздодаҳо маълум мешавад. бархе коршиносон дар дохили Тоҷикистон мегӯянд, бо ин ки дар ин кишвар таваҷҷӯҳ ба ҳаёти сиёсии Русия ба хотири зиёд будани шабакаҳои телевизионӣ ва расонаҳои интернетӣ эҳсос мешавад, эҳтимол аст, ки мардум фаъолона дар интихоботи ин кишвар ширкат кунанд. Парвиз Муллоҷонов, як сиёсатшиноси тоҷик, мегӯяд: албатта иштироки он на ба он дараҷае ки мисол дар Россия сурат мегирад анҷом мешавад. инчунин ин вобаста ба сатҳи маърифати онҳо, яъне он мардуме ки дар донишгоҳ кор мекунанд, дар дигар муассисаҳои ки дар онҷо нисбатан сатҳи маориф баландтар аст, онҳо албатта ба таври фаъол иштирок хоҳанд кард. шумори шаҳрвандони Тоҷикистон, ки дар давоми 20 соли ахир соҳиби шиноснома ва мақоми шаҳрвандии Русия шудаанд, аз рӯи омори расмӣ то ба 500 000 нафар мерасад ва бахши аз онҳо мақоми душаҳрвандӣ доранд. аз рӯи қонун ҳақ доранд дар ҳудуди Русия ё Тоҷикистон зиндагӣ кунанд.